лутфан дар бораи тарзи саҳеҳи адои намози ид дар рӯзи иди фитр ба мо бигӯед ва агар имкон бошад барои бинандагони мо тавсифи мухтасари онро бидиҳед. дар мавриди адои намози ид дар байни мусалмонон ихтилофи назар вуҷуд дорад. агар манобеи саҳеҳ яъне тибқи қуръон ва китобҳои маъруфи ҳадисро гирем, танҳо як усули умумии адои намозро ошкор хоҳем кард. тибқи китобҳои маъруфи аз ҳадисҳои саҳеҳ иборат буда, намози ид, чӣ ин намози иди саиди фитр бошад ва чӣ намози иди қурбон, аз 2 ракъат иборат аст. ҳамагӣ 2 ракъат. дар ин бора ҳадисе ки дар сунани имом Байҳақӣ омадааст, дар ҷилди 3 китоби намози ҷумъа, ҳадиси 5719, ки дар он Умар Аллоҳ аз ӯ розӣ бод гуфтааст, ки намози мусофир иборат аз 2 ракъат аст, намози иди қурбон иборат аз 2 ракъат аст ва намози ҷумъа иборат аз 2 ракъат аст. ҳамин аст шакли дурусту пурраи адои ин намозҳо тибқи суннати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. ҳамин тавр намози ид аз 2 ракъат иборат аст. нуқтаи дуюм ин аст, ки пеш аз намози ид на азон гуфта мешаваду ва на иқомат. дар ин бора ҳадисе ки дар саҳеҳ муслим омадааст, дар ҷилди 2 китоби намоз, ҳадиси 1929, ки дар он ҷобир ибни Самура гуфтааст, ки чӣ гуна дар паҳлӯи расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам борҳо намози идро хондааст, ки дар он на азон гуфта мешуду, на иқомат. ҳамин тариқ ҳеҷ яке аз ин намозҳо бо азон ва иқомат хонда намешаванд, чун аз намозҳои маъмулии ҳаррӯза фарқ доранд. нуқтаи саввум ин аст, ки пеш аз намози ид ва баъд аз он ягон намози суннат вуҷуд надорад. набояд ки 2 ракъат намози суннат чӣ пеш аз намози ид ва чӣ баъд аз он хонда шавад. дар сунани Абу Довуд дар ҷилди 1 китоби намоз, ҳадиси 1155, ки ибни Аббос ривоят мекунад, ки паёмбар рӯзи иди фитр бархост ва 2 ракъат намози идро бо нахондани намозҳои нафлӣ на пеш ва на баъд гузорид, яъне пеш аз намози ид ва баъд аз он ягон намози нафлии дигар хонда намешавад. баъдан ҳангоме ки имом барои адои намози ид бармехезад, такбири эҳром гуфта мешавад, яъне Аллоҳу акбар. пас аз он ҳар дуое хонда мешавад. пас дар аввали ракъати 1 7 такбир ва дар аввали ракъати 2 5 такбир гуфта мешавад. ҳамаи ин аз рӯи ривоятҳои саҳеҳ гуфта шудааст. дар сунани Абу Довуд ҷилди 1 китоби намоз, ҳадиси 1145 ва 1146 омадааст, ки Оиша Аллоҳ аз ӯ розӣ бод дар васфи намозҳои ид, яъне идулфитр ва идуладҳа мегӯяд, ки паёмбари Аллоҳ 7 такбир дар ракъати аввал ва 5 такбир дар ракъати 2 мегуфтанд. ин тарзи саҳеҳи адои намози ид мебошад. пас аз ин имом бояд бигӯяд: паноҳ мебарам ба Аллоҳ аз шайтони рондашуда, ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. пас аз он бояд сураи фотиҳаро бихонад ва баъд аз он дар ракъати аввал сураи Қоф, сураи 50 ва дар ракъати 2 сураи Қамар, сураи 54ро бихонад. ё ин ки дар ракъати аввал сураи Ал-Аъла, сураи 87 ва дар ракъати 2 сураи Ғошия, сураи 88ро бихонад. ин аст сифати намози ид тибқи аҳодиси саҳеҳ. аммо агар имом ягон сураи дигареро аз Қуръон бихонад, пас намозаш дуруст мешавад. он чизе ки мо ҳамчун намуна дар ин ҷо зикр кардем, ин як тарзи тавсия додашуда мебошад, яъне мувофиқи суннати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. пас аз намози ид хутба хонда мешавад. дар ин бора дар саҳеҳи Бухорӣ омадааст, дар ҷилди 2 китоби намози идайн, ҳадиси 962, ки дар он ибни Аббос Аллоҳ аз ӯ розӣ бод мегӯяд, ки ӯ намози идро ҳамроҳи паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, Абу Бакр, Умар ва Усман, Аллоҳ аз ҳамаи инҳо розӣ бошад, адо намуд. ва ҳама аввал намози идро адо карданд ва баъд хутба хонданд. ҳама пас аз намози ид хутба мехонданд.
дар сунани абу довуд ҷилди якум китоби намоз ҳадиси 1151 ривоят шудааст ки пас аз адои намози ид пеш аз хутба паямбар ба ҳозирин рӯй оварда фармуданд: онҳое ки монданд ва гӯш кардани хутбаро мехоҳанд, пас метавонанд ки биистанд ва касоне ки рафтан мехоҳанд, пас бираванд. ин нуқтаи бисёр муҳим аст, зеро аксар вақт касе пеш аз хутбаи ид аз ҷояш бархеста рафтанӣ шавад, ҳама ӯро сарзаниш мекунанд ва аз ӯ мехоҳанд ки баргашта дар ҷои худ нишинад, бо далели оне ки гӯш накарданд ва баромада рафтан аз хутбаи намози ид гӯё ки гуноҳ ва ҳаром бошад. Тасаввур кунед ки худи паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам пеш аз хондани хутба иҷозати рафтан додаанд. наход ки имрӯзҳо хутбаи имом аз хутбаи паёмбар ҳам дида муҳимтар бошад. мутаассифона, чун аз рӯи ҳадис худи паёмбар иҷозати рафтанро доданд барои касоне ки рафтан мехостанд. албатта хубтар он аст ки истода хутбаро гӯш кунед, вале рафтанро низ ҳеҷ кас манъ накардааст. дар сунани абу довуд ҷилди 1 китоби намоз ҳадиси 1068 боз як ҳадиси дигаре оварда шудааст ки тибқи он агар ду ид ба як рӯз рост ояд, яъне намози ҷумъа ки ҳар ҳафта хонда мешавад ва намози ид, пас касе аз шумо намози идро субҳи ҳамон рӯз хонда бошад, метавонад ки ба намози ҷумъа наояд, дар ҳоле ки он маъмулан дар масҷид хонда мешавад. ин аз он мегӯяд ки намози ид ончунон муҳим аст ки агар он дар як рӯз бо намози ҷумъа афтад ва шумо агар намози идро субҳи рӯзи ҷумъа адо карда бошед, пас намози ҷумъаро мешавад ки дар ин рӯз тарк кунед. агар ки шумо намози ҷумъаро мехонам гӯед, боке нест, аммо онҳое ки тасмим гирифтанд ки намози ҷумъаро тарк кунанд, ба ҳар ҳол барояшон лозим аст ки намози маъмулии 4 ракъатаро бихонанд.